ассалому алайкум ва дуруд ба шумо тамошобинони азиз ки беҳтарин неъмат вақт аст ки вақти худро дареғ намедоред. вақт ёфта, фурсат ёфта моро тамошо мекунед. саволҳое ки куллан мардум ниёз дорад ва муаммои рӯз аст. диловар ҳастам Сафаров ва паҳлӯи ман устод Саидмурод Давлатов. хуш омадед ба барнома. эҳсосоти шумо чӣ гуна аст? ва гумон мекунам ки наворо тамошо кардед, комментариҳоро хондед. ҳамин содда карда фаҳмонам чӣ гуфтанӣ доред атрофи ҳамин. пеш аз оғози барнома хостам ки фикри шуморо бифаҳмам ва хостам ки фикри шуморо тамошобинҳо ҳам бифаҳманд. ассалому алайкум диловарҷон, ассалому алайкум ҳамватанони азизи гуроме. ман ҳамаи комментариҳо хондам. ду рӯз 1 соати 1.5 соати вақтам рафт. 6 таги 5000 комментари буд, 4800 чанда буд. ҳамон вақти ма вакардагим ин 2 рӯз пеш буд. ҳамаша хондам ростигам. ҳар хел мининҳой акун ник 90%, 95%, ман 95%, 97% халқи мо фикри ҳамин ки ҳоз манба ки ҳаст, ҳамон гуфтагиҳои манба бисёраш ҳам розе ҳаст, ҳам медонад чӣ ки ин сухани дили вай мардум ай. Чӣ ки ҳаме мо мехоҳем ки ватани мо обод шавад. ҳаме мо мехоҳем ки давлати мо пеш равад. Ин беҳад зарур, ин беҳад зарур. Чӣ ки агар ки мо накунем, ягонта японец ё ки кореец ё дигаро омада ватани мо обод намекунад. дигаро биёд фақат мана хитоиҳо мебиёд кор кунад, чӣ кора мекунад? ҳама прибыльни бизнеси ки Тоҷикистони мо ба ҳаст, ҳавоё мебиёд мекунад, пул мегирад, мебаравад. Акси чӣ ба чӣ ки ҳамин соҳаба бизнесмениҳои калон надорем ки ҳамин ниша қапида гирад. Мана бизнес чӣ ягонта мисол хитоӣ намебиёд ки магазине вай кушод, супермаркет кушод ё ки заправка кушод. Чӣ ба ин ниша мардуми худо мо зайнид карда гирифтагӣ. میدانین من خیلی بچه‌های خودمون باشد میلیاردرها باشد که مثلا ما این نیش بالا قپیده گیرد کمپانی با قوت داشته باشد همون نیشم دولت ما خیلی دستگیری میکنه که فرزندای خودی تاجیک‌ها کنند. من باوری کلا دارم این چیزا برای همون اسبابی که همه میخواهد که وطن ما آباد شود همه‌شون همین تماشابینای ما هم وطن ما خیلی یک ریاکسیون یک تاثیر خوب بخشیده می‌دهد. пишанги ва интервюи гуфтаги мо неки ҳаман бисёраҳо гуфтаги ҳастанд ки бо як бор дигар суҳбат кунед, бо як бор дигар даъват кунед. мамнунам ки хундам ростига худамам хулоса ба омадам ки мо бояд ки халқа мо қати якҷоя кор карда намодар кун. ин вай ман эҳсосоте ки ман аз сарам гурзондаму ҳис кардам ки мо бояд ки халқи мо дастгирӣ кунем, бояд ки халқи мо нишон диҳем чӣ хел бизнес кардана, чӣ хел соҳибкория кардана. халқи мо бисёр чиза ёд диҳем, технология ёд додана, чӣ хел ки халқи мо ранги вай ҳамин майнаи сараш кушода шавад, фаҳмишаш тараққӣ ёбад. мардуми мо мардуми меҳнаткаш неки аксе ки ҳамин роҳи кора кам медонад, кордониш ки камай наҳавай ба азоб кашида истода. як муаммои рӯз аст. аксар вақте ки нигоҳ мекунем ё бурун аз кишвар ҳастанд ё баъдан аҳли илм уламоҳо ҳастанд, мегӯянд ки мардуми тоҷик бесавод ҳастанд. яъне ки дар бораи бесаводӣ гап мезананд, халқ бесавод аст, хай мо кордор нестем. аммо суол чунин аст: чӣ кор кунем ки мардум китобхон шавад? кадом роҳҳоро пеш гирем? чӣ бояд кард? худи ман омода ҳастам ки ҳар тавре ки аз дастам биёяд кӯшиш мекунам то ки як ҳавасманд кардани ҷавонон, ҳавасманд кардани мардум барои китобхонӣ. акун диловарҷон, гапатон дуруст, гапатон дар ҳақиқат дуруст аст. нигоҳ кунед, вақте ки ҳозир кӯдак таваллуд мешавад, дар хона таваллуд мешавад, падару модараш мо мардуми мо худем тоҷикои худомо падару модараш мегӯяд ки бача мегӯяд хе кӯҳистоно боша, хе мегӯяд бузғола бар биёр ё гӯспанда бар биёр, ин китобата мон баъд мехониш, хе рав замина чобоқ кун, хе рав сангҳои заминагӣ, шаҳр ба боша мегӯяд хе рав пакета биёр ё бозор рав ина кун ё квакун. то есть шаҳр бам сал вашт пахожа ҳамин чи сал дигатар шудагӣ ҳамин мазмун ба омадагӣ дия вайҷон анакун ҳами хурдиш
ҳозир аз замон ба як 20 соли охир ба назарам мехи як 20 соли охир фарзанда падару модараш мегӯяд ки ҳамин хондагиҳо чӣ кор кардан, ту ҳамин хондана тамон херав як кори зиндагия бин. Ҳамин хурдаи майни сари ва ба ҷо мекунанд ки хондан яке ин дуюм дараҷа сеюм дараҷа чи аст, ин ҷои аввал намеистад. Барои ту ин арзиши хондан иққадар главни нест. хондан ҳамин чиза майни сари ҳама одам ба ҷо мекунад. бача калон меша гумон мекунад ки кор кардан қиматтар аст, кор кардан важнитар аст нисбати хондан. фаҳмидед? вай майни сари ҳаве ба тайёр шуда мебурад. вақте ки баъд неки вақте ки вай кӯдак тамом мекунад, мактаби олирав мешад, ҳамин кӯстун аст, шаҳр кӯстуно чо мекунад? Гову молаша мефурӯшад ки ҳамин бачаш рафта студент шавад. фаҳмидед? ахирон бузашам ё гӯспандаш мефурӯшад ки ҳамин бачаш рафта хонад. вай бача мебиёд шаҳрба, вай уже майни сараш ба подсознаниш ба шиштагие ки хондан самин главни нест, диплома гирем басай, як кор ёбем басай. барои ҳамон вай 100% ҳаракат намекунад ки профессионал шавад. профессионал шудан ба ҳавас надорад. вай мехонад, рӯ-рӯяк мехонад, боло-боло мехонад, чуқур намеомӯзад. фаҳмидед? вақте ки вай чуқур намеомӯзад, баъд ана корак тамом кард, диплома мегирад, мактаб олия тамом мекунад, диплома мегирад, профессионал нест. нигоҳ кунед, анакун бисёро камака кор мекунад, кор нашуд, партофта мерад ё Россия ва ягон чи, мегӯяд хай кор кунам биём, туй кунам, кор кунам биём, занг гирам, кор кунам биём. ҳамин як муддат ба ҳамин рафтор, ин як массави рафтор шуд, я халқи оммавӣ ҳамин хел рафтор кард. як муддат ба ҳамин хел рафтор ки рафта Россия кор кунам биём, хона кунам, рафта Россия кор кунам биём, писарама зантиям, хона гашта биём, як кор кунам. ҳамин чи ин як роҳи как будто ин роҳи наҷоти ҳаёти мардум шуд. баъд массави одамо ҳамин ба ҳавас кард. агар ки шумо ягонта шиносатон бошад ки шумо ҷои кор ёбутатият, шумо бурд кардед, як ҷои кор ёфтед, наёфтед, ҳамин хел шуда монд. як муддат дар Тоҷикистони мо ҳамин ҳаёт ҳамин хел шуда монд. барои ҳамон мардуми мо китобхонаам бас кард аз сабабе ки ахурдиш ҳамин чи нешуд. муаллимоам ҳамин зиндагиш нағз нагузаштан аст. оилакаш иққадар баланд нест, зиндагиш нагузашта истодааст. барои ҳамон ин ҳеҷ ки ба вай нест, муҳим нест, ин чизи нав нест, не ҳама мардум медонад. беманам ин чиза мардум медонад. не ки барои китобхон шудан чӣ кор кардан дар кор. ман ин чиза мегӯям ҳозир. барое ки мардуми мо китобхон шавад, аз худи ҳамин оила, падару модар, мактаб, ҳамин ҷамъият ҳамин гапа гуфтанаш дар кор. нигоҳ кунед, одамо гумон мекунад ки барои агар ки ту бекор бошӣ баъд китоб мехонӣ. нигоҳ кунед, як дута одамо ман нигоҳ кунам суҳбаташ чи. якташ мегӯ ман китоба хондам, якти дигаш мегӯ ту вақти холӣ доштӣ да. ин нигоҳ кунед, вай одамо маълумоти олӣ дорад. неки гумон мекунад ки барои китоб хондан вақт дар кор. на самом деле ин неправда. чӣ ба? шумо бояд ки ёбед вақт барои китоб хондан. барои худатона доно кардан бояд ки шумо, агар ки худатон барои худатон қимат одам бошед, агар ки худатон барои худатон арзишатон қимат бошад, ояндаатон агар ки барои шумо важни бошад, як арзиши беҳамто дошта бошад, шумо вақт бояд ёбед. шумо гумон мекунед ки дигар одамои муваффақ як сутка ба 40 соат вақт дорад? не, ҳама 24 соат вақт дорад. вақте ки одамо мегӯяд ки ман вақт надорам, вақт ин аз фаҳмиши паст будан. фаҳмидед? вақте ки одам ҳамон чӣ барои вай арзиш надорад, оянда дида наметод, гумон мекунад ки ҳамон коре ки ҳамин рӯз кардан, худе ки ҳавай ҳаёти вай дига мекунад. на самом деле не. ҳамон коре ки имрӯза мекунад, ҳамин нунаш метиҳад ки аз гушнагӣ намурад. вай оянда ҳаёташа намесозад, на оянда ҳаёти фарзандаша, на худаша. фақат хондан майни сари одама дигар мекунад. диққат кунед, шумо представ кунед ки ҳамин хуҷанд шумо душанбе рафтанед мошин қатӣ. не ки шумо мегӯед ки ман вақт надорам ки бензин заправка кунам. то куҷоя мерасед? то душанбе рафта мерасед? не. раҳ ба рафта наоборот вақтунат бисёр вай мемонед. дар роҳ мемонед, бо маҷбуред ки ягонҷо канистр гирифта бензин кофта гардед. вақте ки мо одама мегӯем ки хон як сол ба кори 5 соли дигаро натиҷаша ба даст мебиёрӣ, вай мегӯяд ман вақт надорам. ин айнан монанди ҳамон шофёре ки мегӯяд ки ман душанбе рафтанам саросимаам, бензин рафтам ба вақт надорам. не ки на самом деле як сутка вақташ нест мешад. барои ҳама агар ки одам хонад, майни сараш тез мешад, скорост мышлениеш, фикронаш скорост тез мешад. баъзе бачаҳо бинед ягон задача мемонед пешаш ба ҳис намекунад, наметод ҳал кардан, суткаҳош қатъи фикр мекунад. баъзе бача бинед скорост мышления, острота ума ҳамин хел тез аст ки ҳамин масъала пешаш мемезад, на тебе ҳал кардан мегирад, на тебе ҳал кардан мегирад. баъзе одамо мана нигоҳ кунед, мана ҳамин баъзе проблемаҳои ҳаёте аст ки як бор ақиб нигоҳ кунед, ҳаёти худатона, ҳаёти любой, ҳаёти ман,
любой инсон, мана шунавандаҳои ман, агар ки шумо диққат карда ҳаётатонро нигоҳ кунед, баъзе проблемаҳо ҳаст ҳаётатон ки 5 сол боз ҳаст, то ҳозир ҳал наёфта. баъзе проблема ки 10 сол боз ҳаётатон баъд, то ҳозир роҳи наҷоташ наёфтааст. Чӣ ба ки ҳаваз значит инсон намедонад чӣ хел ҳар карданаша. Агар медонист давно ҳал мекард. Барое ки мардума китобхон кунем, мо ҳамин чиза фаҳмонданамон даркор ки ту барои китобхонӣ ту ба вақтата эконом мекунад. Наоборот, ин фикре ки мисол китоба мехонад одаме ки вақти холӣ дорад, ин фикр аз сари мардум дур карда дигар чиза ҷо кардан даркор ки агар ки хоҳӣ ки результати натиҷае ки дигаро 10 сол ба мегирад дар 2 сол ёбӣ, китобхон. ҳар рӯз 1 соат китоб хон. Агар ҳар рӯз 1 соат китоб хонад, дар ҳақиқат ба даст мебарад. Ман медонам ки фикри шумо қати ҳамин мардуми мо дар як рӯз 1 соат 2 соат вақти холӣ надорад, дорад. Телевизор ба вақташ мегузарад, чойхӯрӣ ба, гапхӯрӣ ба, ё рафиқаш қати интернетҳо ба шиста чизҳои нодаркорӣ ба, баҳси кимчиҳо ба, чӣ гум, ғайбати дигаро ба. ҳар 1 сутка ба камаш мардуми мо 5 соат умраша беҳичи дода истода. Ёк не истод. Оз нафаре пайдо мешавад ки дар ҳамин гап кам нест мегӯяд ки кадом китобҳоро хонед. Бале, оз ман мегум, ана кун. Вақте ки ман мегум китоб хонед, ман намегум ки шумо то ҳозир равед бо ҳамон вай Самаки айёра хунда гардед ё ки чӣ буд, вай дарёгард буд ку, Симбод дарёгард вай. Ҳамин китоба 1000 бор хундетон, бастон аст. Ҳамон илме омӯзед ки ҳамин рӯз шумо ба ҳаёттон ба беҳад зарури ай. Ҳамин духтур ба равед, назди духтур ба касал шуда равед, духтур уколе намекунад ки баъд аз 20 сол шумо дар кор бошад. ҳамон уколе мекунад ки ҳозир шумо ба натиҷа диҳад. Дурустме? ҳамон китоба. Ман мехоҳам ки мардуми мо фикри сарватмандия ёд гирад, технологическое мышление ёд гирад, структурное фикр кардана ёд гирад, фикри технология ёд гирад, программистия ёд гирад, фаҳмидани? Стратегическое фикр кардана ёд гирад, дурандеша ёд гирад, фикри молиявия зиёд кунад, академический интеллект мардуми мо ба ҳаст, диплом дорад, хундаги аст, не ки вай илмо кӯҳна шуда истодай. Вай илмо қати одам пеш намерад. Чӣ ба? Нигоҳ кунед да? Чӣ ба вай академический илм кӯҳна шудаги ай? Диққат кунед да шумо? Нигоҳ кунед. Ана хонатон ба даред, шумо хонатон ба ремонти 20 сола пеш нест ку? Дуруст? Нигоҳ кунед. Либосе ки мардум мепӯшад, либоси 20 сола пеши нест ку? Солҳои 90, моддаҳои соли 90 нест ку? Пасуда бинед дига аст, зубной паста бинед дига ай, абоя бинед, абои хонатон дига шудаги, на вай. Дизайнаш дига ай, форматаш дига ай. Фақат майни сартон кӯна. Рафтордун кӯна. Барои ман ҳаёт дига намешад. Ин чиза мардуми мо ба ёд додан даркор. Ман худо хоҳад ҳамин хел ният дорам ки ба ҳамин мақсад ҳозир ман паси ҳамин чӣ ҳастам ки як лично ман гумон мекунам ки ҳар як инсон ҳамон ҷамъияте ки ту орзу мекунӣ, ҳамон ҷамъияте ки ту мехоҳӣ ки ҳамин хел ҷамъият бошад, худат ҳамон хел шахс шуданат дар кор. худат намунаи ҳамон хел буданат дар кор. Гуфтан дар кор не. Рафторо образи ҳаёт қати нишон додан дар кор. Ман мақсад гузоштагиам ки худо хоҳад ҳамин байни 3 сол ба иншоалло 100 та маркази омӯзишӣ ташкил мекунам. 100 та маркази омӯзишӣ ташкил карда беҳтарин китобҳои дунёя тоҷикӣ ба тарҷума карда дар тамоми районҳо 62 та район будааст. Бақимно 64 та мехел ахотрам буромад. Ҳамаи ҳамонҷо шаҳрҳо ба вай марказҳо барои мардум ба даступни кардан, арзонтар кардан, нархи мизерни қати даступна кардан ки мардуми мо ҳамон китоба рафта хундан ба ёки гирифта дастрас кардан. Рафта ҳамонҷо ранги одновременно ранги библиотека, читательный зал. Пул надорад ме ҳамонҷо ба омада шишта хунда мебуравад. Харидан натод, бале, ҳаме ҷо ба ман 100 та ташкил мекунам. Иншоалло Парвардигор, ман ният кардам ки 100 та мекунам. Уже ба сара шудаги ҳастем. Уже ҳамин хел бачаҳо ман кофта истодем. Аз тамоми гӯшаи канари Тоҷикистон, ҳамон бачаҳое ки фаҳмад, бизнес мишление дорад, мехоҳад ки ватанамо ба хизмат кунад, ҳамин чӣ ба ҳавасаш аст, мефаҳмад ки илм фундаменти ояндаи мардуми мо, миллати мо, ҳамон инсоне ки мехоҳад ки на танҳо худаш ба кор кунад, ҳамон инсоне ки мефаҳмад ки агар ки ҳамсоя башаваду халқ башавад, ту хоҳӣ нахоҳӣ доранда мешӣ. Лаънат ба он диёр ки доно бувад азиз. Носири Хусрав гуфтаги ин гапа, гуфтаги ки дар мулки, дар мамлакати нодон доно азиз бувад. Лаънат ба он диёр ки доно бувад азиз. ин чӣ гуфтаги медонед? Вақте ки доно якта шуд, азиз мешавад. Вақте ки доно 1000 та шуд, азиз намешавад. фаҳмидаистодед? Лаънат ба он диёр ки доно бувад азиз. агар ки доно якта бошад, ҳама вай азиз рӯи даст мегардонад. Не ки вай 1000 та ки шуд,
ва аз намеша ҳамон давлат пеш мерад, ҳамон миллат пеш мерад. ман орзу мекунам ки ранги ман бар ин миллион бачаҳо тайёр шавад. миллион, фаҳмиданин, миллион. ман худо хоҳад агар 100 ина нигоҳ кунед, 100 маркази омӯзишӣ агар ташкил кунем, ман ҳамин хел фикрам ташкил кардам, тамоми районҳои воба. як ҳафта ба 10 бача хонад яктаги китоб, як ҳафта 10 кас. аз 100 ин нигоҳ кунед, 1000 кас хонд. 1000 кас хондагӣ фикраш дига мешавад, муҳит аста дига мешавад. як сол бибинед чӣ қадр мешавад? 54000. 54000 ин як одамия ёд дода бошад, боз 108000. агар 50 одамия ёд дода бошад, 250000. ман бовари комил дорам ки мардуми мо, ман бисёр мардума дарс додам дунё ба гашта. мардуми мо мардуми коргарай, меҳнатдӯстай, мардуми меҳмондӯстай, мардуми медонед чӣ гум? илм ба ҳавасашай. халқ модари тоҷик бисёр фарзандҳои хуб дорад, бовар кунед ана. ва фақат неки роҳи кор нишон додан дар кор. устоз надорад халқи мо. халқи мо зиракай. халқи мо нисбати мисол дигар мардуми бегуна ҳамсояҳомо, халқи мо зиракай. зирак барои ҳамон ин кор ба чаққа мешавад, вай кор ба чаққа мешавад, ин кора мекунад, вай кора мекунад. неки ягон кор ба профессионал нест. ташаккур фаҳмидед? ягон кор ба чуқур профессионал наметод шудан. барои ҳамон корош рӯя ки ман мехоҳам ки мардуми мо ба ҳамин профессионални бачаҳоя гирифта ҳамин чиза фаҳмонда ёд додан. яке аз ҳамин орзуҳои ман ҳаминай. 100 маркази ҳамин вай ташкил кунам, худо бомонам, маркази омӯзишӣ. ба 100 дига таланти беҳтарин аз Тоҷикистон ёфтаанд. 100 бачае ки мисол якташ духтури беҳтарин, якташ мисол гӯем олими беҳтарин ҷамъ карда ҳамина за граница хунондан. аз ҳисоби худам мехунам. аз ҳисоби худам ҳамин бачаҳо ман аста мехунам, худо хоҳад. аста ҳозир 7 каса мехел кардастам. 7 бача ёфтаги мо ҳозир. ина аста неки он бачае ки тавонаи илм дораду падару модараш метод кардан, вай падару модараш кунад. ана оне ки додару хоҳараш аст, худаш додару хоҳараш кунад. неки ман бинам ки бача илмашай, фаҳмишаш аст, мумкин вай зӯраш намераса. ман ҳамин аз сарам гурзондам. фаҳмиданед? соли 95 ман 3 мактаби олия партофтагӣ. ман ин алама аз дилам наметавонам баровардам. барое ки мисол ман орзу мекардам ки парвардигор агар ки як кас ҳозир ман бошад ки сал роҳи кор нишон диҳад, ман сағира калон шудагӣ. роҳи кор нишон диҳад ки фаҳмонад, ман ба осонтар мешуд. ман 22 соли умрама додам ки анамин такҷоя созам, камакак авторитет созам, камтар пул ёбам, камтар корхона кунам ки агар ки ҳозир манин бачаи ёш бошаду ман вай гирифта вай фикри пула накунад. диққат кунед, фикри зиндагиша накунад. ҳамин илм ба дода 10 сол илм ба худаша тиҳад, вай профессионали бақувват шуда Тоҷикистон аз 100 тин медонед куҷо мебардорад. ҳаме соҳаҳо ба ин хеле оянда вай мекунад. мо барои ҳамон ҳама ёд додан наметавем, диловарҷон. неки агар ки ҳамон чизҳо мо дастрас кунем, шароит созем, мумкин ки аста одамо аста хундана сар мекунад. нишон додан дар кор, нишон додан дар кор. суоли аксар. андоз бисёр дар Тоҷикистон, налог бисёр дар Тоҷикистон. чӣ кор кунем? налог дар ҳаме давлатҳои дунё ҳаст. ман гум мекунам ки дар Россия ман компания дорам, таки 51% налог бамерад. 51%. ҳаме ҳамин соцфонду балои батару ҳамаш. Тоҷикистон ба нисбати мисол нисбати давлатҳои ҳамсоямо сал налоги мо зиёд аст. нисбати неки ману шумо бояд ки ина муқоиса накунем. бояд ки муқоиса накунем давлатҳои ҳамсояқати. давлатҳои ҳамсоя ранги мо ҷанг нашудай. мо ватани худамро вайрон карда акун ҳаракат карданем ки созем. барои ҳамон ин мумкин не. нигоҳ кунед, 87% ба фикрам даромади давлати мо аз ҳисоби налога. 87%. нигоҳ кунед я. акун барое ки налога кам кунанд, чикор кардан дар кор? ягона роҳи наҷоти налога кам кардан шумораи соҳибкор зиёд шуданаш дар кор. диққат кунед я. ман барои содержание ҳамин давлат, барои ин давлата нигоҳ доштан, ҳамин вес администратсияю, зарплатаю, пенсияю, духтурою, маҳли мою, ҳамина содержат кардан ба административни ресурса полностью содержат кардан ба ин инфраструктураро кардан ба ҳамин пул дар кор. дуруст? ин буҷет дар кор. ина худ печат кардан наметавонед ки буҷет кардан дар кор. дурустме? нигоҳ кунед. ана кун. барои ҳамин 87% ин даромади давлати ки ҳозир налог ки шуд, барои ҳамон давлат экономически пеш рафтанаш қим мешавад. беҳад вазмин мешавад. кадом давлат пеш мерад? ҳамон давлате ки основном шохчаи даромадаш аз истеҳсолот бошад. агар ки соҳаи даромад аз истеҳсолот шаваду аз ҳисоби налог 10-15% шавад, давлати мо якдам ба бошидо мебаравад. якдам ба.
ана кун ҳозир мана мисол гӯям шумора мисол кунед я нигоҳ кунед мана ин бюджет гӯям чанд миллион сомонӣ мина мисол гӯям 10 миллион сомонӣ мисол гӯям 10 миллион сомонӣ ҳамин 10 миллион сомонӣ агар 10 кас тиҳад 1 миллиони маҷбур аст тиҳад дуруст агар 1000 кас тиҳад 100 сомониш мефурод ёки 200 1000 сомон фаҳмида студена мақсади гапи ман ки чӣ қадар шумораи соҳибкоро бисёр шад налог якдам ба поён ба мефурояд анамина мо бояд ки фаҳмем ин хубиш медони чӣ ба хубиш ин аст ки ман 10 сол аст ки мебиём мерам тоҷикистон хубиш ин аст ки ҳозир вақти соҳибкори тоҷикистон ба сар шуд беҳтарин вақти тоҷикистон ба соҳибкори сар шуд 5 сол пеш аз ин мумкин қиинтар буд чунки бисёр ҷоҳо ба мумкин ки шумо ба ғам медоданд коғазатона як рӯза чиз 3 рӯз ба мекарданд як кортона ақиб ба мепартофтанд ман худам дарунаш ба даромада ҳамин ҳозир дида истодиам ман мефаҳмам ки уже муҳит вақт ман доктор илмҳои равоншиносӣ ҳастам психолог ҳастам ман мефаҳмам чӣ кор карда истодиам касе ки соҳибкория ҳозир сар кунад хеле бурд мекунад фаҳмидед касе ки ҳозир соҳибкория сар кунад чӣ ба баъд аз 5 сол бозор банд мешавад шумо мефаҳмед ки русоба гапи хуб аст ки святое место пусто не бывает фаҳмиданед ин вакуум ягон вақт намемонад холигӣ намемонад баъд аз 5 сол 10 сол ко бачаҳо сахт афсӯс мехӯрад чӣ ба нигоҳ кунед 20 сол пеш бачаҳо бизнес саркардаги бачаҳо $500 ба бизнес мекард 20 сол пеш аз ин фаҳмидед $1000 ба шумо метонистед ки 2007 сол бизнес сар кунед як магазинча кушед як кор кунед ҳозир наметавонед анаку фаҳмиданед баъд аз 5 сол $1 миллион дар кор аст ки имрӯза бизнес ки 50,000 ба карда мешавад $50,000 ба баъд аз 5 сол $1 миллион дар кор ки ин бизнеса кунед чӣ ба ки бозори мо майдаҳа кай полна забита мешавад ина мардуми мо бояд фаҳмад халқи мо бояд фаҳмад барои ҳамон ҳамватанои азиз кадумед ки лаёқати ва соҳибкорӣ доред ёбед китоби мана хонед агар намедонед чӣ хел бизнес кунем тоҷикистон ба китоби мана ёфта хонед роҳҳои сарватманд шудан дар тоҷикистон ман таги 100 та направление гуфтагӣ камаш ба 70 та 80 та бизнес модел раскрит карда нишон додагӣ одаме мефаҳмидагӣ меёбад роҳаша Конфуция гапе хуб дорад. Конфуция мегӯяд ки ҳама ёд натие, вай бесполезна. Конфуция мегӯяд ҳамон шогирда тарбия кун, шогирда ёд ки агар ки ту дар бораи ҳамин як девори хона гапаш задӣ, 3 девори дигаша худаш фикр карда бурояд. Фаҳмидед студент? Ки ин як девор худаш хона намешавад, 3 дигаша вай бояд худаш фикр карда бурояд. Ин гапа ҳазорҳо сол пеш Конфуция гуфтагиа. Барои ҳамон вай китоби ман агар ёфта хонад бачаҳое ки мехоҳад ки ҳамин соҳибкорӣ кунад ку, вай барои вай хеле вай. Буромад ҳамаи ҷо баъз, тоҷикӣ ба ҳаст, вай баъз. Мақсади гапи ман чӣ? Мо коре карда соҳибкора бисёр кунем, маҳсулота инҷиба карда истеҳсолоташа ман худам карда нишон дода истодиам. Ман пештартар мегуфтам ки кунед, одамо бовараш намеомад. Бизнесои ман ки дур ба буд, боварашон намеомад. Ман ҳозир худам карда нишон дода истодиам ки мешадам ин кора кардан. Чӣ ба? Мо ягон вақт Тоҷикистона муаррафӣ кардан наметавонем. Дунё ба беҳтарин телефон гуфта, беҳтарин лекарства гуфта, беҳтарин либос гуфта мо наметавонем ин кора кардан. Чӣ ба ки Турсияю, Хитою, Япония қати мо конкуренсия шудан наметавонем. Фаҳмиданед? Не ки мо натуральная продукция қати тамом дунё ба конкуренсия шудан метавонем. Ҳам Россия ба, ҳам любой тарафи, ҳам Хитой ба, ҳам Европа ба. Ҳозир ман ҳамина карда истодиам, ман ҳамина дестодид ку, ҳамина карда истодиам барои ки инкубатор барем. Карда любой фарзанди тоҷики ход ёд гирад, ман мегӯям биё анаминҷи ба як маҳисто ёдгир рафта кун. Чанд қадар сарфа кардед агар ки ба доллар фаҳмонем чӣ шумо фикр? Хеле пули калом. Сохтмони ҳамин ба $5,000-6,000 додам. Худи сохтмонаш ба. Ҳамагӣ шакли кул. Худи ҳамин худи 1 гектар теплицаш ба. Фаҳмидед? Ман ҳамин сол худаш ба 2019 ба $1 миллион зиёд, $1 миллион зиёдтар ҳаминҷо ҳамаш ба инвестиция кардам. Боғу, раҳу, ман роҳҳоя дидед роҳ кардагӣ, роҳ шудагӣ, исун шудагӣ, вай шудагӣ, оиле ки мардум коргаро, фаҳмидед? Ҳамин меҳнатай. Дар кин куҷо мо кор мекунем, мо як сум пуле ки мебинем Тоҷикистон инвестиция мекунем. Дар кин куҷо кор мекунем, шабо ба ман фарзандҳомо намебинам, бовар ки ман раҳбам. Як моҳ 30 рӯз бошад, 25 рӯзи ҳамин ман дар кӯша ҳастам. Аби чӣ ба? Чӣ ба ки дилам алам дорад. Мехоҳам ки чӣ хеле карда ватанамо обод кунам. Камакак ҳиссагузор бошад. Ки медонад чанд соли дига умр мондагиай. Барои ҳар одамо ҳар чӣ арзиш дорад. Барои ман халқам ба хизмат кардан, ватанам ба хизмат кардан арзиш дорад. Фаҳмида студент?
мумкин барои одамо барои дигар косм мошин харид арзиш дорад, барои одамо катеҷ сохтан арзиш дорад, як хуни дабдаба кунад вай роҳат карда мега пули худам ман чо мекунам сарф карда. ҳавай барои ҳавай вай ба фаҳмиши ҳавай ҳамун ба мерасад. то андозае ки ман медонам тоҷикистон эълон кардагӣ аст ки барои ҷалби туристҳо ҳар кас ҳар коре кунад мо дастгирӣ мекунем ва медонем ки турсияву дигар давлатҳо буҷааш аз бурд карданд туристӣ. мо ҷойҳои зебо дорем, ину он аксари мо бо пул ҳам дорем. пас чӣ маслиҳатҳо метиҳед оиди ҳамин чиз? маҳз барои туристӣ, маҳз барои сайёҳон ҷалб кардан чӣ корҳо кунем? чун аз сабаби оне ки шумо бисёр ҷоҳо рафтед, бисёр ҷоҳоро дидед ва шумо қиёс кардантон осонтар назар ба мо ва ба тамошобинҳо. то он андоза мо аз Грузияву дигар ҷоҳо кам нестем. туризм яке аз беҳтарин направление ояндаи Тоҷикистон аст. шумо нигоҳ кунед, тамоми бизнес як рентабельност дорад. туризм ин ягона бизнес аст ки 97 аз 95 то 97% пула турист ҳамон давлате бемонда мебуравад ки вай ҳамон давлат ба биёяд. ин ягона бизнес аст ки 95-97% пула дар давлат мемонад, дар мардум мемонад. нон мехарад, такси ба пул метиҳад, либосаш ба мешуд, як чӣ мехарад, сувенир мехарад, хӯрока мехӯрад. шумо мефаҳмед? телефон ба заграница вай мегурзонад, телефон мекунад. 95-97% пули кисаша монда мебуравад. вақте ки ман Сингапур будам, медонед чанд қадар одам мебиёяд хилба? таки 2 миллион. шумо представ мекунед? вақте ки ман Египет будам, соли медонед ка соли 2009 Египет будам, ман хотирам ҳеҷ намебарод ки ман дидам уҷи 7 миллиард чӣ қадар даромадаш аз худи вай буд, фақат танҳо аз туризм. бюҷети вес Тоҷикистон бинед ин камай. фаҳмидастон? худи танҳо туризм. барои ҳамон туризм яке аз прибилни бизнеса барои Тоҷикистон, беҳтарин прибилни. барое ки туризма зиёд кунем, бачаҳое ки англиса медонад, бачаҳое ки хитоя медонад, бачаҳое ки меҳр дорад ватанба, ҳамаш яктаги сайт кушод. сайт ягон чиз дига не. тамоми ҳамин интернета полностью пур кардан дар кор чизҳои беҳтарини Тоҷикистон. аз сабабе ки ҳамин чиза ман наёфтам, чандин ҷо мегардам, дига давлатҳо мебинам, аз сабабе ки дига ҷо гашта натонистам. масо баъзедо мегӯд хай Тоҷикистон чӣ дорад, нишон додан натонистам. омадам ҳамин китобам якташ менавистаям ки ҳеҷ бизнес кардан натоетун, агар ҳамин ҷозҳои беҳтарини Тоҷикистон сурат кинетуни интернет бапартед, як кас нагиз ҳавасманд мешад мебиёд. мана ҳамин бачаҳое ки мехоҳад ки туризм мо ба давлати мо ба зиёд шавад, кадоме ки турфирма дорад, надоштагид кушо турфирма, надошта бошед кушо. агар ками ватан ба меҳр дошта бошед кушо. якта лайдинг печ месозӣ, одностраничный сайт, ягон қини надорад, заказ кун, худа намефаҳми дигаро карда метенад, заказ кун $200 ба карда метенад. мисол любой бача метавонад кана. ҳавай лайдинг печ карда ҳамон ҷо ба тамоми ҷоҳои беҳтарини зиёда аз 2000 ҷоҳои таърихӣ дорад Тоҷикистон. нависед, история нависед, нишон тед, культура нишон тед. ин кора тоҷико кардан супер метавонад. чӣ бача ки мардуми мо меҳмоннавоза. мо ҳамин хӯрдем, мо медонем ки ҳамин калон шудам, ман дар ҳамин қишлоқ ҳамин конфетҳоя намемондам, мо ки хӯрем мефтан ки меҳмон мебиёд. гӯшта гирифта хушк мекардану қайла карда рӯз карда мемондан ки меҳмон мебиёд. мо ҳамин чиза саромо гурзондагӣ ҳастем, медонем. ҳамин фарзанди тоҷик аз сараш ин чиза гурзондагӣ ай. ҳамин тоҷик медонад ин чиза. ё гапам дурӯғ? ҳамин тоҷик. нигоҳ кунед, меҳмон биёд, худмо кухни ба рафта хом мерем ки меҳмон озор набинад. меҳмон ба ҳозир истад. беҳтарин хӯрока меҳмон ба метиҳем, беҳтарин ҷоя меҳмон ба мегирем. ана ин чӣ тоҷик ба ҳақиқатан пул мебиёрад. не ки тоҷикои мо ёд додан дар кор сервиса. сервис нест. вақте ки ман мерам дар Ӯзбекистон, дар Турсия, дар Бали, остров Бали, дига ҷо ки мерам ман, ва ё сервис дорад. ҳамин сервис худомоба нест. чиба ки ҳамон ма фаҳмиши мардум мо кам. ман ҳар сол зиёда аз 1000 то 1500 одам худам мебиёрам Тоҷикистон ба. ҳар сол бизнесменоя мебиёрам, ана халқи бегуна мебиёрам. баҳористон ба ҷо кардам, сафеддара ба ҷо кардам, дигар ҷо ба ҷо кардам. нигоҳ кунед, сервис паст. вай одамо ҳамаш бизнесмен ва ҳамаш пулдор мебиёд, бисёраш ман барои чӣ ин кора мекунам? барои ки ваё омада дид рафтан гирад, нигаҳ кунад, фаҳмад ки халқ медони сервера таҳлил кунед то ки сервис чӣ гум хизматрасонӣ суст, паст, ниҳоят паст. яке аз ҷоҳои яке пешқадами пешрафта ба ман меҳмоном овардам, хизматрасониш ҳамин хел буд ки хӯрока овардан 45 минут пас ба қошуқ овардан хӯрдан намешава, хунук хӯрд афқо хунук шуд рафта ки фаҳмидаст студент. ҳамин вая пеш ба бардоштан омад дар кор. хизматрасония пеш ба бардоштан дар кор.
фаҳмидед? Анамин чиза бачаҳои мо касе ки мехоҳад ки туризм кор кунад, равад курсҳои туристия гузарад. Ҳаминҷа раваду Турсия як маҳ кор кунад. Як ҳафта рафта кор кунад. Як ҳафта рафта гостинисаҳои Турсия кор кунад. Турсия сервис супера. Тез ёд мегирад. Тез. Ҳама кор. Ду ма мери кор мекунӣ, меби туристии кори худато мекушӣ. Беҳтарин чи. Баъд бу як чизи дигааш. Коре кунедтон ки компанияҳои Узбекистон қати якҷоя кор кунед. Чиба ки турист танҳо барои Тоҷикистон намебиёд. Ман ин чиза уже дида буромадам. Анализ карда буромад. 90% туристе ки Тоҷикистон мебиёд, Узбекистон ба парвоз карда мебиёд, мефуроду, мебинад Узбекистон, бак як бора Тоҷикистон баъд мебаравад. Чиба ки вай ба экономна дия, раҳпулиш экономна. Барои ҳамон компанияҳои туристически Узбекистон қати ҳамкорӣ кунед, ҳам тез пеш меред. Бовар кунед гуфтагӣ мана касе ки кунад козе, якдам ба кораш пеш мерад. Не ки тамоми ҷойхонаҳо, мана ин ҷои таксиҳо, мана ин ваё чӣ гум, мана ин гостинисаҳо, мисол меҳмонхона ва ё қати муносибати хуб карда меҳмонхонаи хубаш ёфтан дар кор. Ҳамин ба турист ба ҳамон хӯрокҳое кардан дар кор ки размери худаш. Мана ин чопота яқа пеша бимондан дар кор не. Вай наметод хӯрдану нони калона. Хариданам наме. Вай калон майда размери худаш карда, мани варениё ва ё мани майда карда додан ки ҳамин як одноразове хӯрда буравад. Мана ин чизо, мана ин размераш қати ранги худомо ҳамин мана ин ширинию, мана қандолоту, асалу, мана ин чизо иқадаре кардан дар кор не. Банки 3 литра вай намегирад. Фаҳмиданед? Вай наметод ина бардошта пуштораш карда онад. Вай майда бисёр кар расфасовка. Шумо медонед ки мана ин банки 3 литра фурӯшед, пул бисёр кор мекунед, ҳамин асала ё ки 50 граммаша. 50 граммаш ба 3 баробар пул зиёд кор мекунед, чем 3 литраша фурӯхтанд. Барои ҳамон нигоҳ кунед, я халти мишок 100 килоя чоя гиред бисёр ё ки 50 грамма чоя. Инам ҳамо хел. Акун фаҳмиданед? Мардуми мо ба ҳамон чиза ёд додан дар кор. Ки ин чиза любой кадом мардуми мо ки масъул ягон хел маҳсулот буровардан, не ки сифати маҳсулота дараҷаи олӣ кардан дар кор. Сифати маҳсулот дараҷа сок, компот, томат, ҷим, пюре, ҳамин чизо кардан дар кор, не ки натурални. Мо ҳамин фақат коре кунем ки ҳамин маҳсулоте ки ма дар Таҷикистон навистагӣ ва я мардуми бегуна ассоциировать кунад супер натуральная продукция. Супер натуральная продукция. И хел просто натуральный не. Калимаи Тоҷикистон, то есть любой калимаи тоҷика, ҳамин Тоҷикистон гун, одамо бояд ки калаш ба ҷо шад ки натуральная продукция. Чӣ хеле коз ман гум шумо ба ки мана японский техника гум чӣ тасаввур пайдо мекунед? Беҳтаринаш. Высокое качество. Калима японский ассоциируется с качеством. Фаҳмиданед? Калима японский ассоциируется с качеством. Фаҳмиданед? Ман гум ки китайский гум дешевеш автоматом, дуруст? Автоматом подсознательно. Ман мехоҳам ки калимаи ин моли Тоҷикистон ки шуд ё калимаи тоҷикӣ, калимаи любой калиме ки як кас кун ки ин шерси Тоҷикистон аст, ин санги Тоҷикистон аст, ин лали Тоҷикистон аст, ин тиллои Тоҷикистон аст, ин оби Тоҷикистон ба истифода шуд, ин соки Тоҷикистон. Мардуми дунё бояд сразу тасаввур пайдо кунад ки натуральная продукция. И самое главное, супер натуральная продукция. Барои ман ҳозир ҳамин чизи мо ман карда ки ягон мода химика нест. Ҳамаш натуральный. Ҳозир ман полностью Европаи барои кардам ку барои сертификати хасбу дигар чи евростандарт гирифтан якдам ба гузашта истода. Чунки ки мардум мазаша диданад. Анамин кор агар ки мо мардуми мо қападу пул надорадми, як бизнесмен пул надорадми, дуташ як ҷой шуда кунад. Ки сифат намурад. Акси бепули ба мардуми мо як ҷой кор кардан наметавад, акси кампули ба недофинансирование шуданай. Шумо $50,000 доред, вай $30,000 дорад, вай $20,000 дорад. Диққат. Не ки инашам бизнес кардан натонистааст, ваяшам. Агар ки ҳамин сети ҳамин якҷоя шаваду, ҳамуна недофинансирование, ҳамун сеташ якҷоя кунаду, ҳамун бизнеса дуруст кунад, сифати бизнес баланд. Зато вай бизнес прибыль мебиёрад. Вақте ки вай ҷудо шумо 50,000 худотума питац мекунед, оборудование кӯна мегиред, як чизи ночиз мегиред, якташ ба пул мерасад, якташ ба намерасад. Шумо маҷбур мешед кредит мегиред, кредита мегиред, пулаша додан наметавад, без стоимости бортон қимат шуда мебуравад. Фаҳмиданед? Мардуми мо як ҷойгаш кор кардан ёд гирифтан штар кор. Лучше 5% ё 20% аз бизнеси даромаддор, чем 100% аз бизнеси ки танҳо проблема дорад. Фаҳмиданед? 100% не ини худам бошад, ба ихтиёри худам мекунам. Ёигарӣ, гарданшахӣ, кибри баланд, ана ин чӣ намемонад. Вақте ки партнёре қати кор кардед, шумо маҷбуре ки гапи партнёра гӯш кунед.
وقتی که خودتون طاقت کار میکنه شما کار خودم پول خودم چوکرم میکنم نه که درآمد نیست چه در کار 100% تو با بیزنسی که 100% پرابلم ماشین تو باشد و بی درآمد باشد من لوش 5% از بیزنس کارم 5% که بیزنس که پریبل میتیه یک تا شاگردم از چیمکن با 22 تا بیزنس دارد شاگردم من شاگردم مولتی میلیونرم بسیارش من میلیونر با قوت دارم 22 تا بیزنس دارد من با یاردم کرد هولدینگ ساخته دادگی انا همه آدم یک تا بیزنسش با 5% وای است اکسیونر انا کو دقت کنید همین بیزنسش 5% سال گذشته $580,000 پریبل داد 5% حق هوای $580,000 انا کن این طرف با یک گلا بیزنس روشه یک گلا 100% بیزنس خودشه داده باشد $100,000 $200,000 $50,000 انا کن کدوم همین بیزنس ها ریسکش کمه اون یکی وای 5% چون که همین پرابلم این نه یکی بیزنس بانکرات میشه همه 5% این بای میتیه مردم ما اینا یاد گرفتنش در کار بعد بیزنس ساختن میتود لوش 5 کس 10 کس یک جا شوید تو یک تا بیزنس کنید که وای درآمد تیاد صفت محصولات درجه اولش وای بهتر است چیم 10 کس شما یا 3 کس جدا میکنید یگون نه اینش بیزنس درست نه وایش بیزنس درست نه بعد налога додан наметои кадри бақуввата гирифта пул додан наметои чунки ки кадри бақуввата пул нормал недодан дар кор фаҳмиданед баъд кадри арзунак мековӣ карз арзунак кофта мегарди азоб кашида мегарди баъд нетуде несуда даромад наметиҳад ҳамон вақте ки халқи тоҷик мардуми тоҷик бо якдигар муомиларо ёд гирифт яъне аз як гиребон сар баровард донед ки тоҷикистон дубора зинда шуд бале ин ранги дубора таваллуд шудан аст оё аз қиморбозӣ касе боло рафтааст ҳатто савол доданд ки қиморбозӣ кунем ё на медонанд аз ҷиҳати диниш дуруст нест аммо аз ҷиҳати бизнесменӣ аз ҷиҳати фикронӣ ин чизҳо чи аст оё дар таърих омадааст ки касе ҳамин қимор қати миллионер шудааст ман бисёр одамон қати вохӯрдагам ман медонам бизнесменое ки 15 та казино дошт медонам бизнесмене медонам ки таги зиёда аз 50 та не 60 чанд та букмекерская контора дорад ман бисёр бачаҳо медонам не ки пуле ки меёбанд баракаш нест пуле ки меёбанд вай результат надоданай ман диданам пул кор мекунанд яке пул нест шудан мегирад пул кор мекунанд нест шудан мегирад чиба ки вай ба баракаш нест вай пула шумо журнали Forbes кушед ягон та намеёбед миллионер ё миллиардер таърих ба ки букмекерская контора ба история ба мондааст ё ки казино карда история ба мондааст ё ягон чи карда намеёбед ва пулдор шудагӣ не ки бояд пулиш бо нест шуда мебаровад сарватмандӣ количество пул нест бачаҳо одамон гумон мекунад ки камбағалӣ ин бепулӣ асту нодорӣ асту сарватмандӣ ин چی قدر بسیار پول داره نه کمبغالی این کم بودن فهمیشه به علمی است کمبغالی انا ثروتمندی این ابراز حیات های طرز حیات و طرز زندگی برای های این وای به پول وای این количество پول نیست ثروتمندی من یگون جو من ندیدم نه ژورنال فوربس با نه یگون گراماتا گرفتگیش ندیدم یگون جو من ندیدم بچه‌ای که مثلا همه حساب درآمد کلان گرفتگی باشه من یک تا شاگردم استاژ میخوند حالا یک ماه با تو تاگه $200,000 یک ماه درآمدش букмекерская контора мана гуфт ки маълим биед як ҷоя тоҷикистон бам кушем гуфтам ҳаме кора кунӣ мекунам ман ин кора наметавонам кардан ҳавая ман гирифта аста ёд дода оварда дигар бизнес карданам чӣ ба мана фикри шумо мана ин бача арақфурӯшай арақ фурӯхта истода не ки пул дорад ҳавай қати кор кардан мумкин ё не фикри шумо бисёр одамо اینا کردن در کار نمیگود و مالش و کپیتالش از دیگه جا اومدگی لوش نکنم میگود درست منم هم خیلی فکر بودم تا اون روزه که امروزه عقلم پیدا شد اکو عقل امروزم که پیدا شد چیکار کردن در کار همون بچه که عرق میفروشه تو وقتم کار کنید نه که آستا نشون داد که راه درست راه حلال قتی چقدر پول کار کردن میشه با وای آستا اون راه میبرد ما همین شاگردم دیدم که همین خیلی وای میخواد که پول کار کنه
аста аста ва худаш кореец аста аста роҳаш нишон додам аста аста ҳамин пула дига хел кор кардан ман шумо наоборот ин хел бача вохӯридага ва қабаташ бестед ёд тед нишон тед чӣ хел роҳе чӣ гум дуруст чӣ хел полезне кора карда ҳамон пула кор кардан мешад ку чизи фоидаовара карда ҳамон пула кор кардан мешад ку вай бечоро итак зиндагиш ба зур мана ин хел расонда пул намеёбад ки дору харад пул намеёбад ки фарзандаш ба китоб харад патинка харад шумо медонед ки вай занаш шабҳои дароз дуо карда меистад шабҳои дароз лаънат мекунад падару модари вай медонед чандта бачаҳо пеши ман мебиёд консултатсия ба ки падару модараш мебиёд ами писарам зависимый шудаги чӣ кор кунам ман бисёр одамон ба консултатсия додаги зависимый ҳамон ба гирифтор меша ранги наркоман беҳавай наметод баъд пулои хунаш дуздӣ карда мерад бозӣ мекунад инам як намуди қимор дия накунед чизе ки худованд гарантия наметиҳад накунед ҳамон пула ҳалол кор кардан мешавад ман тамоми ҳамин фарзандҳои ҳамватаноба муроҷиат кардам гуфтанам ки бачаҳо ҳамон бизнесҳое кунед ки мардумон ба ёрдам кунад ҳамон бизнесҳое кушед ки халқамон ба як фоидаш расад ҳама чиза пул қате меркаша вай накунед измирият накунедон ҳама чи пул қате муқоиса кардан мумкин нест тақдири инсона фаҳмиши инсона ҷамъияти моя ояндаи фарзандҳои моя пул қате алиш кардан намешавад соли навбатӣ пул дорам чӣ бизнес кунам яъне ки аксар ҳастанд ки пул дорам намедонам чӣ бизнес кунам баъзеҳо ягон идея дорад пул надорад баъзе идея дорад пул надорад саволи ду пул набошад бизнес карда намешавад ин пулат набошад бизнес карда наметонӣ чӣ мегӯед ҳамин худованд ҳамин хел сохтагӣ аст ҳамин табиат ҳамин хел нигоҳ кунед як ҷо ба об ҳаст замин нест як ҷо ба замин ҳаст об нест дашту биёбунои қазоқистоно бинед ва африка бинед мебинед замин ҳай об нест тоҷикистон ба нигоҳ кунед кӯҳо ҳаст об ҳаст замин нест замин кор кунед фаҳмидед худованд ҳамин хел сохтагӣ ки ман шумо меҳнат карда ва якта кунем фаҳмидед барамон баъзе бачаҳо ба пул ҳаст не ки вай ба идея нест стратегия нест намедонад чӣ кор кунад баъзе бачаҳо ба идея ҳаст не ки вай пул надорад ки кунад анакун барое ки ҳамин ин ҳардуш барое ки инашам кораш пеш рад инашам кор якҷоя кор кардан ёд гирифтан дар кор фаҳмиданед ҳамин кор ҳозир банк карда истода банк чӣ кор мекунад пули вай мегираду чунки ин одам ин мисали арман гӯем инаш улан гӯем арман пул дорад инаш гӯем рашид пул надорад рашид идея дорад нигоҳ кунед рашид мерад аз банк пула мегирад арман пулаша бурда банк ба мемонад ака фаҳмидедми чунки ҳамино якдиш бовар намекунад дунё ҳамин хел шудаги барои ҳамон бачае ки идея дораду пул надорад агар ки ҳаракат кунаду ҳамон ваша профессионализмаша зиёд кунаду рафта пешниҳод кунад ҳамин одамон ба ҳамин вай ба пулдороба якҷоя кор кардан ёд гирифтан дар кор ин одамон серавно проект кофта меистад ҳамин любой пулдор вай проекта кофта истодааст ки пулама куҷое правилно разместит кунам ки пулам гум нашавад ва чӣ ки пулаш ҳам ту таи болиш нигаҳ дошта истад ку вай беқурб шуда рафтан мегирад ҳама риски калон пула таи болиш ба рӯз кардан нигаҳ дошта вай кораш пас ба фурмодан мегирад фаҳмидане баъд вай гуноҳ ҳам ҳаст пул бояд кор кунад вай бояд фоида биёрад давлату чизе ки ин дунё ба ҳаст бачаҳо ин вақтинча мани шумо ҳақ дорем ки истифода барем ин давлату пулу чи ини мани шумо нест ини парвардигора бо мемонад ин чи барои бояд дуруст истифода кардан дар кор мана мисол агар шумо ҳозир мошин бизнес мекунед ҳамон соҳиб инвесторе ковед ки ҳамин мошин бизнес фаҳмад пеши строитель наред агар пеши строитель наред вай пул наметиҳад шумо чунки вай бизнеса намефаҳмад инвестора ковед ҳамон соҳибе ки ҳамон соҳибе кор кардаган мана мисол ман ҳозир мехоҳам ки дом созам мана мисол ман бояд ҳамон компания ба муроҷиат кунам ҳамон бизнесмене ки домсозӣ карда пулдор шудагиа агар ки ман ҳозир равам ҳозир ман теплица карданам сельское хозяйство кардагиа ҳозир ман хезам ҳамин проект қати ҳамин проектом қати пеши одаме равам ки шахти кумур дорад яко шахти тилло дорад ку вай ман ба пул наметиҳад вай мегӯяд ки не бародар чунки вай ин бизнес намедонад намефаҳмад барои ҳамон бачаҳои мо чӣ кор мекунанд сета проблема мардуми мо ба якум проблема инвестора мекованд ҳамон одамои ба пешниҳод мекунанд проектошона ки вай одам ин вай тасаввурот надорад барои ҳам вай метарсад намегӯяд ин якум проблема дуюм проблема шахсо ҳамон мард одамои худомо ҳамон идея правилно презентоват кардан наметавад фаҳмондан наметавад вай мебиёд фақат мегӯяд пулам тиед ва намегӯяд ки фоидаи шумо чи ай чӣ хел ин пула гардондан метавом наметавом просто мегӯяд ха ягон кор кунем камтар пул тиед ягон кор кунем камтар ин хеле гап будааст мебизнес ин хеле гап нест бизнес ба
сеюмин чӣ? Сеюмин проблеме ки халқи мо ба бисёраш команда хати кор кардан наметаводу технология истифода бурдан наметавод. барои ҳама аввал раведу давлатҳои бегуна ба камтара кор кунед, ҳамуна ёд гиред, баъд бед кунед. Нури дида кадоматун наметавед, пеш ман бед, ман ёд метиҳам, ман ҷунам хати ёд метиҳам. ҳамин давру замонам бе ман зиндагӣ кардагим ба мана худованд барои ҳамин кор офарид. ман ба боварӣ комил дорам. худо надиҳад ҳеҷ чиз намешавад. суол чунин аст ки худо надиҳад ҳеҷ чиз намешавад. ҳама чӣ ба розоги худованд мешавад. худо неки худованд уже додагӣ аст. ҳамин шумо ба ҳаёт дод ку, 24 соат вақт дод ку, саломатӣ дод ку, шумо ба лаёқати фикрона дод ку, чашми бино дод ку, шумо ба худованд уже дод. ҳамин ҳозир мана суҳбати ману шумо гӯш карда истодагӣ бошад ку, уже худо дод. чи балки ҳамон вақт мумкин ҳамин бачае ки ҳозир суҳбати ману шумо гӯш кардан аст ку, ҳамин ягон вақт дуо кардагӣ. худо ба ният карда гуфта ки парвардигор ман ба як роҳи наҷотам нишон те, барои ҳамон як чиз сабаб шуда ҳамин ҳозир ману шумо гӯш карданай. ягон вақт худованд намебиёд ки хонатон ба гӯшатон ба гап занад. фаришта намебиёд ки гӯшатон ба гӯд ки хейр ин кора кун вай кора кун. фаҳмиданед? ҳамин суҳбати мо гӯш кардагӣ ба сабаби китоб, ба сабаби ману шумо, ба сабаби як кас худованд мегӯд. парвардигор ҳамин хел одам ба мерасонад. анаку не ки инсон худаш бояд ки ҳаракат карданаш даркор ки ҳамон ризқи худо додагия ҷамъ карда гирад. мана нигоҳ кунед, ман ҳозир шинам худо натия худо тиҳад мешавад гуфта ҳамин помидора нашинонам, помидор ҳосил метиҳад? Не, ман ба шабу рӯз меҳнат мекунам, баъд худованд баракаша метиҳад. нигоҳ кунед я қисми хизмати инсона, қисми хизмати парвардигора. ин парвардигор ду тақсим кардагӣ. нигоҳ кунед я мана замин ба меҳнат кардан, хизматаша ҳалол кардан, ина технологияша донистан, тухми нағза ҷудо кардан, ин нигоҳ кунед, ин ҳисси қисми деҳқон. нигоҳ кунед, не ки деҳқон як мана ин дони помидора мешинад ку, нигоҳ кунед, як помидора ду помидор кардан деҳқон наметод. ана инаш дасти худованд ба. худованд ҳама ба метиҳад. ин гап дурӯғ аст ки худованд вай ба додасту бане касе ки меҳнат кунад метиҳад. чӣ ба сураи пророк аст, қуръон ба пророки пайғамбарон, ана мо сура хунем мебинем. нигоҳ кунем, ман вайша русиша бисёр мехонам, мегум да тавсираша. юсуфа аз чуқурии чоҳ гирифта мо правители вай кардем, египет кардем. ҳамин хел мекунем ҳар шахсе ки мо ба аз сидқи дил боварӣ карда хизмат кунад. диққат кунед, Ноя, пайғамбар Ноя, мы сделали, мы оправдали пророк Ноя перед его кавмом, спасли всего потомкам. Диққат кунед, мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. Моисея, ҳамаш ба гуфтагӣ дия, ҳаме пайғамбару ба унҷо гуфтагӣ ай. бо ҳар як чиз гуфта, ҳаққиша гуфтагӣ ки ҳар касе ки мо ба ҳалол хизмат кунад, мо ҳамон ба ҳамин кора мекунем. ҳамин сура ки ман хондам, чандин баро фаҳмидам ки ҳар як инсон ба шанс ай. ҳама инсон ба шанс. бисёр пайғамбарҳо аз таваллудшон пайғамбар набуданд, баъд пайғамбар шуданд. агар диққат карда хонӣ мефаҳмӣ. барои ҳамон ҳар якти шумо шанс доред. ҳамватанои азиз, ягон вақт худатон фиреб накунед. пул бошад, мисол фикронаи камбағале чи ай мегӯяд, агар ки ман қарз ба намеафтудам, агар ки мисол налог зиёд намебуд, ба вақттар агар сар мекардам, агар ки ман серфарзанд намешудам, агар ки ман маълумоти олӣ медоштам, агар ки мо шароитимон беҳтар мебуд, агар ки ман ба як кас ҳозир биёду 2-3 сум пул диҳад ки ман кор кунам, агар ки як кас як бор дастгирӣ кунад корам пеш мера. ҳамин фикрҳои камбағале ай. ин чизҳо шумо мушай мекунад. ин чизҳо шумо ягон бор пеш рафтан тақдирон дигар карда наметавад. фақат аз худо ба дуо кунеду меҳнат кунеду ки ман бояд ки ин кора кунам, ман бояд ки ин кора ба сараш шавам, бо ёрдами худованд ман бояд ки ин кора кунам. шумо интихоб кунед, қарор кунед ки ман ҳамин кора мекунам гуфта, ба худованд баракаша метиҳад. гумон мекунам ки аз ин гуфтаҳои мо мардум аллакай ба худ чизе бигирифт. охирон сол аз худам аст. оё шумо ваъда медиҳед ки дар ҳамин худи шабакаи мо дифилм як ҳафта ба як барнома барои мардум ройгон. агар шумо халқро дӯст доред, агар ки шумо гӯед ки ман мардума дӯст медорам, ҳозир даст диҳед ваъда диҳед ки ҳар ҳафта як бор худатон баранда мешавед бе ман, ба мардум аз ҳамун китобҳотон меомӯзед чӣ кор кунад. ҳама шоҳид гашт. ҳар ҳафта як бор ваъда мекунам ки ҷунам қатъи кора мекунам. анде ки ҳар мардуми мо анде ки вай истифода кунад ва чиза, ман албатта ин кора мекунам. ҳар ҳафта як соат аст, 2 соат, ман беҳтарин дарс. як сол мо ин кора мекунем. як рӯза муайян мекунем то ки мардум ҳамонро интизор шаванд. рӯзи якшанбе аст, рӯзи шанбе аст, ё инро баъдан муайян мекунем ки мас ҳамин 20 дақиқа 30 дақиқа дарсҳое ки мардум ниёз дорад гирад.